ассалому алайкум бинандаҳои азизи арҷуманд, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. 3 май дар кохи ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар мулоқот карданд. гузориш дар ин хусус. 3 май дар кохи ваҳдат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар мулоқот карданд. ҳадафи вохӯрӣ баррасии натиҷаҳои мулоқоти қаблӣ бо аҳли зиё, ҳолати кунунии рушди илм ва дурнамои он, масъалаҳои баландбардоштани сатҳи омӯзиши илмҳои табиӣ ва риёзӣ, ташаккули тафаккури техникӣ, дастгирии ташаббусҳо дар самти ихтироъкорӣ, инчунин сифат ва самаранокии тарбияи кадрҳои илмӣ дар кишвар мебошад. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон натиҷаҳои кори олимонро таи солҳои соҳибистиқлолӣ таҳлили амиқ намуда, барои дарёфти роҳҳои ба талаботи замон ҷавобгӯ сохтани илми ватанӣ ва хизмат кардани он дар роҳи рушду пешрафти давлат дар назди ҳукумати кишвар ва сохторҳои марбута вазифаҳои мушаххас гузоштанд. президенти кишвар иброз доштанд ки ҳукумати Тоҷикистон илмро яке аз омилҳои асосии рушди кишвар ва олимонро захираи бузурги зеҳнии ҷомеа дониста, бо мақсади пешрафти ҳамаҷонибаи он ва беҳтар гардонидани шароити иҷтимоии кормандони соҳаи илм ҳамаи имкониятҳоро муҳайё намудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳадафҳои созандаи самтҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва натиҷаҳои боровари он суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ба масъалаи маориф ва илм таваҷҷуҳи аввалиндараҷа дода, дар давоми беш аз 30 соли соҳибистиқлолӣ зиёда аз 3900 муассисаи таҳсилоти умумӣ, аз ҷумла муассисаҳои типи нав, яъне гимназия, литсею коллеҷ, инчунин донишгоҳу донишкада бунёд карданд. корҳои то имрӯз амалӣ гардида гувоҳанд ки аз рӯзҳои аввали ташкили давлати соҳибистиқлол илму маориф дар сиёсати ҳукумати кишвар мавқеи меҳварӣ дошта, олимону муҳаққиқон ва омӯзгорону зиёён нерӯи созанда ва пешбарандаи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти кишвар мебошанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки олимони кишвар дар таҳияи ҳуҷҷати муҳими давлатӣ стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 саҳми арзишманд гузоштанд ва онҳо минбаъд низ бояд барои расидан ба ҳадафҳои стратегии давлат, таъмини рушди босуботи кишвар, пешрафти соҳаҳои мухталифи он, хусусан ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои корӣ, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ва паст кардани шиддати муҳоҷирати меҳнатӣ саҳмгузор бошанд. дар идомаи суханронӣ сарвари давлат ҳукумати кишварро вазифадор намуданд ки фаъолияти самарабахши соҳаи илмро талаб намояд ва иҷрои чорабиниҳои ба ин мақсад равонашударо таҳти назорати қатъӣ қарор диҳад. ба ҳукумати кишвар супориш дода шуд ки бо таъсиси комиссияи босалоҳият таҳлили ҳамаҷонибаи фаъолияти ҳамаи зерсохторҳои Академияи миллии илмҳо ва Академияи илмҳои кишоварзӣ, аз ҷумла иншоот ва заминҳои аз даврони гузашта дар тавозуни ин сохторҳо боқимондаро анҷом диҳад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба зарурати қабули қонун дар бораи тиҷоратикунонии натиҷаҳои фаъолияти илмӣ ва илмиву техникӣ андешаронӣ карда, масъулин ва сохторҳои марбутаро вазифадор намуданд ки ҷиҳати таҳияи санадҳои зерқонунӣ, бунёди зерсохтори зарурӣ ва татбиқи самарабахши қонуни зикршуда чораҳои дахлдор андешанд. вобаста ба интихоб, тарбия ва ҷобаҷогузории кадрҳои арзанда ҳукумати кишвар ва сохторҳои марбута аз сарвари давлат супоришҳои қатъӣ гирифтанд. дар рафти мулоқот президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба беҳдошти сифати таълим дар муассисаҳои олӣ ва миёна, ба замони муосир мутобиқ сохтани соҳаи таълим ва дигар омилҳои пешбарандаи ҷомеа ба шахсони масъул ва сохторҳои марбута дастурҳои мушаххас доданд. ҳамчунин зарур шумурда шуд ки ба масъалаҳои баландбардоштани сатҳу сифати китобҳои дарсӣ диққати аввалиндараҷа дода шавад. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ вазифадор карда шуданд ки ба масъалаи забономӯзӣ, касбомӯзӣ ва мутобиқ ба бозори меҳнати дохиливу берунӣ омода кардани ҷавонону калонсолоне ки дар муассисаҳои зертобеи онҳо таҳсил мекунанд чораҷӯӣ намоянд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз вазъи кунунии ҷаҳон ҷиҳати ҳифзи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ дар кишвар, дар рӯҳияи худшиносиву ватандӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтироми забони модарӣ, таърих, суннату анъанаҳо, расму оинҳо ва либоси миллӣ
тарбия кардани наслҳои наврасу ҷавонро вазифаи муҳимтарини аҳли ҷомеа донистанд. Сарвари давлат бо боварӣ изҳор доштанд ки олимони мо чун ҳамеша рисолати худро дар назди миллату давлат бо садоқати баланди ватандорӣ иҷро намуда, дар ҳифзи дастовардҳои истиқлол, муқаддасоти миллӣ, таҳкими хотираи таърихиву фарҳангии миллати тоҷик ва муаррифии шоистаи ватани азизамон Тоҷикистон саҳми арзишманди худро мегузоранд. изҳори итминон карда шуд ки донишмандон ва омӯзгорону зиёёни фаъол бо таҳқиқоти арзишманди илмии худ ва мавқеи созандаашон дар рушду пешрафти давлат саҳми бештар мегузоранд ва минбаъд низ рисолати ватандории худро бо садоқат ба Тоҷикистони маҳбуб ва мардуми шарафманди он иҷро менамоянд. баъди анҷоми суханронӣ миёни президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва як гурӯҳ олимон ва донишмандони ҷавон пурсишу посухҳо сурат гирифт ки зимни онҳо оид ба дастгириҳои давлатии рушди илм, қабули қонун, барномаву стратегияҳо ва ғамхориҳои ҳамешагии пешвои миллат баҳри беҳдошти шароити кору зиндагии аҳли зиё андешаронӣ намуданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 42-юми ситоди тафтишоти муштарак оид ба вайронкунии қонунгузории зиддиинҳисорӣ ва ҷаласаи 56-уми шӯрои байнидавлатӣ оид ба сиёсати зиддиинҳисории давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. имрӯз дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷаласаи 42-юми ситоди тафтишоти муштарак оид ба вайронкунии қонунгузории зиддиинҳисорӣ ва ҷаласаи 56-уми шӯрои байнидавлатӣ оид ба сиёсати зиддиинҳисории давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил доир гардид. дар кори ҷаласаҳо намояндагони мақомоти зиддиинҳисории ҷумҳуриҳои Арманистон, Озарбойҷон, Беларус, Федератсияи Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон, намояндагони Кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил, Комиссияи иқтисодии Авроосиё, Иттифоқи коргузорони зиддиинҳисории Авроосиё ва Ассотсиатсияи Маркази тиҷорати рушди иқтисодии иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷаласаҳо масъалаҳо оид ба чорабиниҳои асосӣ дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил, фаъолияти ситоди тафтишоти муштарак оид ба вайронкунии қонунгузории зиддиинҳисорӣ, тасдиқи гузориш оид ба фаъолияти мақомоти зиддиинҳисории давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бозорҳои алоҳидаи молҳои аз ҷиҳати иҷтимоӣ зарурӣ дар шароити ҳозира, ҳамкории шӯрои байнидавлатӣ оид ба сиёсати зиддиинҳисорӣ ва иттиҳодияи минтақавӣ дар соҳаи алоқа ва дигар масъалаҳо баррасӣ карда шуд. дар доираи ҷаласаи ситод инчунин ҷаласаи 25-уми шӯрои ҳамоҳангсоз доир ба рекламаи назди шӯрои байнидавлатӣ оид ба сиёсати зиддиинҳисорӣ доир шуд ки дар он вохӯрии якуми роҳбарони мақомоти зиддиинҳисории давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуданд. ин чорабиниҳо аз ҳамкориҳои байналмилалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бахши пешбурди самараноки сиёсати давлатии зиддиинҳисорӣ яъне ки дарак медиҳад ва ин бар он мусоидат мекунад ки муносибатҳои ҳамкориҳои байни мақомотҳои зиддиинҳисории давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил мустаҳкам гардида фаъолияти самараноки мақомотҳои зиддиинҳисории ин давлатҳо ба роҳ монда шавад. нахустин вохӯрие ки роҳбарони мақомотҳои зиддиинҳисории давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай дар Душанбе гузаштааст, ҳамчун шӯро ҳар сол дар иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронида мешавад ва барои ҳамкориҳои минбаъдаи ин мақомотҳо мусоидат хоҳад кард. зимни баргузории чорабинӣ роҳбарияти хадамоти зиддиинҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иброз намуданд ки дар шароити имрӯза ҳифз, рушд ва ҳимояи рақобат асоси равнақи иқтисодиёт ва омили асосии пешгирӣ аз рукуди иқтисодиёт буда, ин принсип то ҳанӯз моҳияти худро гум накардааст. инчунин иштирокчиён доир ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории мақомоти зиддиинҳисории давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва сохтори ташкилии ҳайати коллегиалии роҳбарони идораҳои зиддиинҳисории давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай мубодилаи афкор намуданд.
جهت بلندبرداشتن احساس وطندوستی، خودشناسی و افتخار ملی جوانان تاجیک در خارج مملکت با دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به آموزش علم و کسب مشغولند. تدبیرهای مهم راه اندازی می‌شود. در این زمینه مسئولان مقامات داخلداری تاجیکستان در فدراسیون روسیه از وضع بود و باش بر روند تحصیل دانشجویان تاجیک پیوسته خبر گرفته با آنها صحبت و واخوری‌ها انجام می‌دهند. ادامه موضوع در گزارش ظفر قیوم‌زاده و خورشید سید احمد. حالا در دانشکده و دانشگاه‌های روسیه ده‌ها هزار جوان تاجیک تحصیل علم و کسب می‌نمایند تا در آینده در پیشرفت ساحه‌های مختلف اقتصاد تاجیکستان سهم گذارند. سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیون روسیه جهت رشد بیشتر همکاری‌ها در ساحه علم و معارف، همگرایی مؤسسه‌های تعلیمی تاجیکستان و روسیه، آماده نمودن متخصصان کسبی و تبادل تجربه، رابطه زیچ را با مؤسسه‌های تحصیلات عالی روسیه برآورده است. ضمن واخوری نمایندگان مقامات داخلدار تاجیکستان در فدراسیون روسیه با ریاست دانشگاه دولتی پنزا روند تحصیل و فراهم آوردن شرایط بیشتر و مناسب برای فعالیت علمی و تعلیمی دانشجویان تاجیک بررسی شد. Студенты из Таджикистана у нас обучаются в количестве более чем 5 сотен человек. Это большой контингент, это очень ответственная работа. Ну и мы стараемся, в свою очередь, благодаря участию и посольства, и диаспоры, разноображивать досуг наших гостей из Республики Таджикистан. Проводим спортивные мероприятия, проводим культурные мероприятия, проводим различного уровня праздники, жемчужиной среди которых является Навруз. У нас сложилось очень приятное впечатление и о народе, и о столице, и о республике в целом. Мы благодарны всем принявшим участие в нашей встрече и надеемся, что она будет не последней. این زمان در دانشگاه دولتی پنزا بیشتر از 500 نفر جوان تاجیک تحصیل می‌نمایند. برای آموزش علم و کسب و دانش‌های نو در این دانشگاه اصول‌های معاصر تعلیمی و شرایط ضروری برای دانشجویان فراهم می‌باشد. در ادامه به دانشجویان تاجیک توصیه داده شد که از شرایط مساعد فراهم بوده ثمرناک استفاده برند، دانش اندوزند و ملکه‌شان را رشد دهند. در دانشگاه دولتی شهر پنزا ملاقات برگزار گردید. ضمن ملاقات مسائل همکاری در ساحه علم و معارف مورد بررسی قرار داده شد. باید قید نمود که در شهر پنزا 1300 نفر شهروندان جمهوری تاجیکستان تحصیل نموده. آنها بعد از ختم دانشگاه به تاجیکستان عزیز برگشته در پیشرفت وطن عزیزمان حصه خود را می‌گذارند. کسب‌های انتخاب نموده جوانان تاجیک در تاجیکستان طلباتی زیاد دارد. سپس اشتراکداران وابسته به جنبه‌های مختلف خودشناسی، افتخار ملی، وطنداری و اخلاق و ارزش‌های ملی ابراز نظر نموده تاکید داشتند که هر یک جوان تاجیک باید تاریخ خلق خود را داند، خودآگاه باشد و در هر حالت منفعت‌های ملی و دولتی خود را حفظ کند. ظفر قیوم‌زاده، خورشید سید احمد، حبیب الله خوشبخت، فدراسیون روسیه برای برنامه اطلاعاتی اخبار. توجه و غمخوری‌های پیوسته نسبت به یتیمان و بی‌پرستاران، احتیاجمندان و سابقه‌داران مهنت در محور سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته. در این زمینه از جانب مقامات محلی، تشکیلات و مؤسسه‌ها و دیگر شخصان سخاوت‌پیشه تدبیرهای عملی راه‌اندازی می‌گردد. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. در زمینه سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصاً توجه و دستگیری دائمی به قشر نیازمند جامعه، مسئولین کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسانی نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر باختر اقدام گرفتند که یک گروه تربیت گیرندگان مؤسسه دولتی مکتب اینترنت ناحیه وخش عبارت از 30 نفر را توسط نقلیات مؤسسه برای سیاحت به شهر دوشنبه برند. طبق ترتیب این خط سیر داخلی سیاحی، نورسان از باغ بوتانیکی ایرم، مجمع استقلال، آثارخانه ملی، باغ حیوانات و دیگر مکانهای جالب و نظرربای پایتخت مملکت شهر دلارای دوشنبه که افتخار تمام تاجیکان محسوب می‌گردد دیدن کرده تأثیرات زیاد برداشتند. بینیاداری خود را بیان میکنم که امروز ما را خیلی خوشحال نموده به شهر دوشنبه و باغ حیوانات آورده است. من خیلی خوشحالم
من باری اول است که به باغ حیوانات آمدم. همه ما را خوشحال نمود. طور دستاندرکاران اقدام مذکور ابراز می‌نمایند تشکیل و راه‌اندازی کردن همین گونه سیاحت‌های آموزشی از مکان‌های تاریخی و سیاحی در بلند برداشتن سطح جهانبینی، سویه دانش‌های علمی، تاریخی و سیاحی و تقویت وطن‌دوستی و افتخارمندی نسل نورس از وطن محبوب خویش نقش مؤثر می‌گذارد. مسئولین ابراز می‌نمایند که در دوام فعالیت 5 ماهه کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسان در برابر خدمترسانی مسافرکشانی در خط سیرهای داخل شهری و نزد شهری توسط اتوبوس‌های زمانوی همچنین در دایره شرایط و امکانات خویش پیوسته چنین اقدام‌های عملی را انجام می‌دهند. در دایره امکانیت‌ها امروز ما با مقصد بلند برداشتن حس وطن‌دوستی کودکان و علل خصوص قشر نیازمند مردم، یتیمان، بپرستاران و شخصانی امکانیتشان محدود سیاحی داخلی به شهر دوشنبه و جایهای تاریخی تشکیل نمودیم که در تعلیم و تربیه و بلند برداشتن معرفت حقوقی و فرهنگی نورسان زمینه مساعد می‌گذارد. در ادامه همین گونه اقدام‌های سازنده با تشبث کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسان و مرکز خدمترسانی اجتماعی شهر باختر یک گروه نفرانی دارای امکانیتشان محدود در شهر باختر به سیاحت فرا گرفته شدند. اقدام مذکور در دایره سیاست اجتماعی حکومت مملکت راه اندازی کرده شده. معیوبان و والدین آنها از انجام این تدبیر عملی اظهار منتداری نمودند. فرزندای ما را در راه رو میبینند میگیرند، ما از اونها خیلی خرسندیم. خدمت رسانی میکنند، از احوال معیوبای ما میپرسند. منتدارگی خدمت میرسانم که امروز خیلی فرزندای ما را شاد کردند. خرسندی فرزندای ما خرسندی و خوشبختی ما است. توجه و غمخوری‌های پیوسته نسبت به یتیمان و بپرستاران، احتیاجمندان و عائله‌های کم‌بضاعت و سابقه‌داران مهنت در محور اساسی سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصاً پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته. در این زمینه پیوسته از جانب مقامات محلی، تشکیلات و مؤسسه‌ها و دیگر شخصان سخاوت‌پیشه در شهر باختر تدبیرهای عملی راه‌اندازی کرده می‌شود. طور مسئولین کارخانه کمونالی واحد دولتی باختر نقلیات خدمترسانی نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر باختر ابراز داشتند در دایره امکانات مؤسسه من بعد نیز همین گونه تشبث‌های نتیجه بخش در سمت دستگیری و خوشحالگردانی قشر نیازمند جامعه سازمان داده می شود. اسماعیل صاحب نظر، موسی نور محمد، اخبار. ادامه اخبار. سال گذشته از ولایت سوق به خارج مملکت نزدیک 8000 تن از زردآلو در شکل تر و تازه صادرات کرده شد. امسال باشد باغداران و صاحبکاران تصمیم گرفتند که وابسته به طلبات بازاری جهانی حجم صادرات زردآلو را در شکل تر به 10000 تن رسانند. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. имрӯзҳо дар ноҳияҳои ашт бобоҷон ғафуров ва шаҳри конибодоми вилояти суғ ҷамъоварии гелос ва зардолӯи пешпазак идома дошта дар баробари таъмини бозори дохилӣ 90% ҳосил дар шакли тару тоза бо банду басти мутобиқ ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. имсол ҳам ҳосил фаровон буда дар марҳилаи оғози ҷамъоварии мева нишондиҳандаҳои ҳаҷми содирот назаррас арзёбӣ мешавад ва танҳо аз ноҳияи ашт дар давоми 15 рӯзи охир бештар аз 1500 тонна зардолӯи пешпазак ба хориҷи мамлакат аз ҷумла Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Қазоқистон содирот карда шудааст. ҳоло 1 кило зардолу вобаста ба шаклу ҳаҷм аз 8 то 10 сомонӣ арзиш дорад. ҳамзамон боғдорони ноҳияи ашт рӯзҳои наздик ба ҷамъоварию содироти зардолӯи миёнапаз ва гелос шурӯъ мекунанд. зардолӣ барвақти вилояти суғд ноҳияи ашт аслан ба ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Русия содирот карда мешавад. талабот хеле зиёд аст. бо харидорони потенсиалии Федератсияи Русия низ гуфтугузор доштем. ба онҳо калкулясияи хароҷотҳои вобаста ба зардолӯ пешниҳод намудем. харидорон аз шаҳрҳои Москва ва Красноярски Федератсияи Русия ба мо ҳамкориро ба роҳ монда истоданд ва мо ният дорем ки ҳафтаҳои оянда давоми 10 рӯз боз содиротро зиёд намоем.
ҷиҳати тақвият бахшидан ба раванди содироти зардолу дар нокияи ашт инфрасохтори маҳсулот тайёркунӣ фаъолияти назаррас дошта равзанаи ягонаи амалиёти содиротӣ назорат ва ба расмиятдарории гумрукии маҳсулоти содиротшаванда ташкил карда шудааст. бархурдорӣ аз имтиёзҳо ташкили долонҳои сабз ва долони соддакардаи гумрукӣ соҳибкоронро ҷиҳати афзоиши интиқоли зардолу ба хориҷи мамлакат ҳавасманд намудааст ва анҷоми чунин тадбирҳои муҳим имкон медиҳад ки ҳосили боғот беталаф ҷамъоварӣ ва ба харидорони хориҷӣ пешниҳод карда шавад. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар давоми солҳои охир бо бунёди боғоти гелос содироти ин намуди мева ба давлатҳои хориҷӣ зиёд шудааст. ҳоло гелос пухта расидааст ва бештар аз 90% ҳосили боғоти намунавӣ содирот карда мешавад. имрӯзҳо аз вилояти сух содироти пиёзи барвақтӣ ҳам идома дорад. дар минтақаи шафати роҳи оҳани ноҳияи ҷаббор расулов 8 маркази содироти маҳсулоти кишоварзӣ ташкил гардидааст ва ҳамарӯза аз ин ҷо ба хориҷи мамлакат тариқи роҳи оҳан ва мошинҳои калонҳаҷм пиёзи барвақтӣ интиқол дода мешавад. барои иҷрои корҳо ба монанди саракунии бандубасти маҳсулот ва пур кардани вагонҳо шумораи зиёди сокинони ноҳия бо шуғл ва маоши хуб таъмин гардида барои соҳибкорону тоҷирон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. содироти пиёзи барвақтӣ аз ин минтақа асосан аз 17 апрел оғоз гардида ба таъкиди соҳибкорон рӯзторӯз талабот ба пиёз ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзии тоҷикистон дар хориҷи мамлакат зиёд мегардад. барои интиқоли саривақтии пиёз аз ҷумла ҷиҳати ба расмиятдарории маҳсулоти содиротшаванда саҳми кормандони минтақавии гумрук дар ноҳияи ҷаббор расулов назаррас аст. аз 17 апрели соли равон ин содироти пиёз оғоз гардиданд. то имрӯз зиёда аз 5000 тонн пиёз содирот шуда. имрӯз соҳибкорон аз тарафи кормандони гумрук тариқи максималӣ дастгирӣ меёбанд ва содироти пиёз давра ба давра зиёд гашта истодааст. ба таъкиди кишоварзон ва соҳибкорон имсол ҳосили пиёз фаровон аст ва талабгорони ин намуди маҳсулот дар хориҷи мамлакат низ зиёд мебошад. мо ин пиёза аз саҳро оварда инҷа аз дигар ба намудҳо ҷудо карда намуди баландаша сифати баландаша содирот мекунем ки харидорҳои хеле бисёр дорад. дастгирии ҳукумат бисёр хуб аст. шароитҳо муҳайё карда шудагӣ мана роҳи оҳан як қадам ба назди ҷои борбор мекардагетон хизматрасонии гумрукӣ хизматрасониҳои дигар намуди сохторҳо ҳамаш дуруст ба роҳ монда шудааст. роҳи оҳан шабонарӯз дар хизмати соҳибкорон аст. соли равон хоҷагиҳои кишоварзии вилояти суғд аз ҳисоби кишту парвариши пиёзи барвақтӣ ҳаҷми содиротро зиёд менамоянд. дар вилоят кишоварзони ноҳияҳои бобоҷон ғафуров сипитамен ва ҷаббор расулов дар самти содироти пиёзи барвақтӣ имконияти бештар доранд. абдуваҳоби абдусаттор, илёс бобоҷон, дилшод юсуфӣ, вилояти суғд, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, телевизиони тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодхост бо мо бошед.